ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз, умедворам ки созаси хуб аст. худора шукр мо ҳам сози нағзем. Дӯстони азиз, наворма ай ҳами духовкам сар кардам. Ма и духовкара ай вайлбери заказ кардам. Ба ка ай ҳунари динёгӣ ма ҳам я пирог пухта метавонам. Дар карда пирог пухтам. Рости вақти хонаам омадагӣ набудам, чанд каса пурсидам ҳами духовкаи газӣ чӣ хелай гуфта пурсидам, ҳама гуфтанд нағзай зурай нағзай. Ма намедонам газ бо чӣ хеле мешава ки бахай маневу шавҳарам харида якта духовка болош газай тагиш мамта духовкаи ва газ. Ва омадам иҷа нон пухтам, таги нон мисол сурх мешава, болош сурх намешава. Ба хай натонистам пухта, ба инами духовкара харидам. Лекин духовка ганда зур. Ба хай мо сад пазем ки ранги амун одидо ба амта ҷушак гармогарм мехӯрем. Иҷа соат 10 шавай. Ма ҳами пирогка пухтаму. Анаму 10 шавда инами гудако шиштиян инами хеле ҳамора гармогарм канда хӯрдестам. Инам хеле дӯстони азиз. Баъд наворо гузаштам духтаро пурсиданд ки мақсад агаротота нишон бидӣ. Ина хоҳарҷоно агаротои мара чанқа метавонӣ ҳамқа машаалло бигӣ. Хайҷа қати хоҳарам чин дестем ака якум бор хоҳарма мегӯм бисмилло гуфтӣ, мега айҳо хай меҳнати дастомонам хе ба мазза хӯрдем. ҳазор раҳмати аллоҳ. хоҳарҷоно апоҳо наворома тамошо мекунӣ, суханои нек мегӯ. аллоҳ ай ҳамаи шумо розӣ боша. баъд хостам ки якта комментария ҷавоб бигӯм. Якта хоҳарай апай барои оператсия талхаи ма пурсидагия. хоҳарҷон мехӯрам намехӯрам не. мехӯрам амчи хеле мегӯянд ки навсибат балои ҷон. мехӯраму кам мехӯрам, ҳаракат мекунам ки чи ай ҳамаи чи кам кам бичашам. намехӯраму мечашам. баъд бегаҳ намехӯрам, бегаҳ ҳаракат мекунам ки нахӯрам. агар ки бинам ки гишнаи бадам, ма аки қа хидма таъриф кунам, қаро истода наметавонам. ба ҳами хидма мезанам мекушам, баъд дига ай гишна гира дасту пома ларза мегира. агар дидам ки наметавонам гишнаи бадам, ба ҳами ягон мисол кисела ё ки ягон меваҳа ё ки ягон помидор бодринга ҳам хеле чизо мехӯрам. ай хеле не ҳаракат мекунам ки саҳаро мисол жидки бихӯрам, обедам ҳамохе агар ки сахтӣ бигирам бихӯрам обед, бегаҳ тамоман ягон чи намехӯрам. нам хеле хоҳарҷон. ба иҷа аки чӣ хеле ки дидесте дар хонаи мо ҳама кор мекунад. калони майда иҷа шукриячамон банкаомона шуштестаем, ҷа мо варенӣ кардем. саҳар дачи макарон башир кардаги будем. рости хоҳарам кардаги ай варенира. шӯхӣ кардам ака шукрия амҷа бузӣ дора қати банкаву бакал. иҷа хай ош ба гӯшти мурғ дегмон майдагӣ карда дута дег варениёмона пухтем. нами хеле хай худора шукр дар хонаҳои нав зиндагӣ кардестем. баъд якта дига хоҳар гуфтааст ки якта не чанд кас гуфтааст ки мақсад ай иҷа да хим ки нағз набуд. рости мо одамои хокироҳ, мо да фарқ надора гуҷое боша ҳамин қай ки дар амуҷа соқ саломат бошем, вақт мо хуш боша ҳамуҷа мо да гуфти гапо созай. не намебинам ягон гуфти худам ки разницаша намебинам. худора шукр иҷа уҷа ҳамаш як. ҳами дар гуҷое бошам, дар пешам ҳами дӯстон боша мада шукрай. ба хайна ака банкаомона мо маҳкам кардем. насиб иншолло ака и зимистон варенӣ ай зардолу мехӯрем. иҷа и болгарора майда кардем, хай мароз дамондем, маразелник да. инам хеле дӯстони азиз. баъд як кас не якчанд кас гуфтанд ки аҷаб шумо сода. мақсад ай шаҳр қишлоқ омаде не меҳнати дасти худам ба ҳар ҳол дигарай. худора шукр.
нағз мебинам дар огород кор кардана, меҳнати худам хӯрдана. Иҷа барои залма чӣ гирифтам? Якта стенка харидам. Шавҳар ман ами пеши хонамона чӣ кардестай? Бетон рехтестай барои забор кардан. Баъд хай ӯ стенкаи харидагима аквае ки кор дошт дига қати хоҳарам дикаса амора ай абед то бегара бардоштем стенкамона. Хай устои мебелам шидем машаалло биги. Ба иҷа хай ами шавҳари ман ами хали апалавка рехтестай барои аму фундамент рехтануш. Борон қаро намекуна инака. Чӣ хеле дидесе борон ҳам хеле хушрӯ рехтестай. Мегӯянд ки дар вақти борон агар дуо кунӣ Худои таоло дуота қабул мекуна. Хай кадоме медонист машаалло дуо куна, кадоме ки намедонист айҷа эса дуо кунӣ, иншоалло ки дуоатуна Аллоҳ қабул мекуна. Худои таоло дуои кардагии ҳар як мову шуморо ба даргоҳаш қабул куна. Дар қудрати Аллоҳ ҷонам ҳар як чиз хушрӯай, боронашам хушрӯай, офтобчам хушрӯай, зимистонашам хушрӯай, ҳамаи фаслаш хушрӯай. Инам хали хай ҳавлина дар имо гуфти гапо меброем, ҳавлина яъни ма мекунем, ҳавлина яъни ма кардем накардем бо дуруни хона, ҳам хали ҷумак рӯз бега, бега шав рӯз, ҳам хали гузаштеса хай рӯзомон. Худоро шукр. ҳавои мо хай инака имсол соли борондагӣ фақат борон, чӣ зебуд борон боридак. пеши ҳавлинмона маҳкам мекардем, бо хушрӯ мешид. Ба ҳар ҳол маҳкам боша нағза. Ба иҷа ки бачаи диюмгима да ами пухтупаз баҳо надора. Шашлик пухтестай. Чи хай худоро шукр. Амҷа шӯхӣ карда, бозӣ карда, шашликоша пухтак. Чӣ хеле ки гуфтум, чи мо ака гӯшти гов ки ҳоли наёфтем адрес, ами маро хӯрда шиштем. Бина ака шашликош тайёр шид бачаи мара. Хай хоҳарҷоно, ҳазор раҳмати Аллоҳ ки навораи мара тамошо мекунӣ. Подписатсия, лайка фаромӯш накунӣ. Хай бо ягон чӣ боша, мисол ягон смайлика, ягон дилака, ягон комментария менависа, иншоалло ки бо ман хурсанд мешам. иҷа инами агароти худам охи и бодринга мехӯри, ба хӯрданаш сер намекунӣ. Бодринги магазин дигара, и дигара. Хай помидором неки май магазина, байнам хай майда кардуму. Ба хӯрдум, хай ака и қадара ман нахӯрдум. Бо ами хӯрдане ки бигирӣ ба дига ҳамашун меоянд қатит худшуна қуш мекунанд гудако. Ба хай инамта майда кардам, бегаҳда худамда ами салат кардуму хӯрдум. Чи ҷурғот дохтагим, хай майда кардум, зелен дохтуму ҷурғот қати бегаҳ хӯрдум. Манам хеле дӯстони азиз, ҳазор раҳмати Аллоҳ. иншоалло ки навори кардагим шумода маҳқул мешава. дар ҳаққи ма дуогӯ бошем. Ман иншоалло ки дар ҳаққи ҳар яки шумо дуогӯ ҳастам. то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед дӯстони азиз. лафзи бад заҳри забонат душманат, нафси бад оби даҳонат душманат. лафзи бад заҳри забонат душманат, нафси бад оби даҳонат душманат. پای خود را کج گذاری بر دره، پای خود را کج گذاری